Ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса чӣ хелен, созен, хубен, саломатиётон хубай, настренотон созай. Ина имрӯз бекор шудем барои шуморо бо як навори пачкаи дига тайёр кардем. Неки бисёр видеои хубай бардро заминҳои фурӯшӣ ҳастай, хонаҳои арзон ва квартираҳои арзон мешавада. бовар кунен ҳамин видеоро то охиша тамошо кунем. боварӣ дорам ки ягон заминае, хонае, квартира мехаренда барое ки нархҳои беҳтаринае бардро тамошо кунен. аз куҷое ки хона, замин, квартира намемонам дар комментария бинависен. агар ман арзонтар ёфтам барои шуморо реклама мекунам бардро. ва касе ки хонаҳай, мошинай, чизе барои фурӯш дорем бардро, инами рақамҳода имо ватсапшда бинависен. мо барои харидоро чизе ки роӣ мекунем реклама мекунем. ҳамин як дона лайки бепул ҳаётон наброрен. касе меҳмонен подписатсия кунен. рафтем ака. дӯстони азиз, 1 миллиони имрӯзаи мо бардро як мошини фурӯшия як бародар через ватсап роӣ кардагия видеоша хелаш бардро мисол бо аймада зур гап задагия. ина гӯш кунен чӣ хели мошинай, нархиш чандай. мошини зурай неки ай даст натенша. 90 солиш 2008 2009 салон ҳама электропакет люк дора, ҳам механика, автомат, 4WD, моторш 2.7, ина моторш метавш хушаш баророн кумеки хайдора. номерои соҳиби мошин 97 91 72 55, Hyundai Tucson, солиш 2009. бардорои азиз, мегзарем ба 2 миллиони имрӯза. аки ёнбош кунен, яҷода ёнбош кунен мақсад то охири видеора тамошо кунен. бардорои хонаи десен замине қарор дорад дар шаҳри Душанбе, тарафи Лучоп, деҳаи сари ҳавз дабудай. 6 сотиқ заминда 3 дар хона кардагия, кухни баня дар друншай. ремонтш бардро коробкаи овсвет дар наздикиш ҳастай. ҳуҷҷатор 100% қариби хонада ҳамсоя ҳастанд, зиндагӣ доранд бардро. нархша 135 000 сомонӣ мега. ба квартираи шаҳри Душанбе ё шаҳри Ваҳдат боша алишам мекна, болоиш бардро ҳамин бародар сум медодай. мақсад ҳамин хонара мегирен, агар квартира дошта бошем болои сумета квартирара якам мегирифтай. ина бардро ана русӣ ва долларша дар бар экран бо навистагиам навигарӣ кардем да аки дар видео занг бизанем бардро касе харидорен. дӯстони азизам, мегзарем ба 3 миллиони имрӯза. лайкора фаромӯш накунен. касе меҳмонен подписатсия кунен. ана як хонаи беҳтарини дига бардро хушрӯ гӯш кунен. ҳамин пул боша ҳамин хонара мехаренда. хонаи зурай. хонаи фишӣ қарор дорад дар ноҳияи Хӯросон, дар Расветш будай. дар лави роҳи калонай бардро сурати мисол бо раҳа мебинен. 10 сотиқ заминда 3 дар хона як кайлдор кардагиай. хонаҳо бардро ремонт дора. ана дар лави роҳи калон чӣ хеле гуфтам, фундаменти як хонаи 5x3, кайлдор, баня, ошхона, анҷомхона, дегдонхона, фундаментош рехтагиай. ов светаш бардро пастаяни ҳастай. нархша 135 000 сомонӣ мега. касе харидори аниқ бошен арзон мешава. номерои телефонош ҳастай бардро ана русӣ ва долларшам навистагиам дар бар экран. харидоро занг бизанен. дӯстони азиз, хонаи десен қарор дорад дар совхози Вахш. айраи калон бардро 1 километр дурунтарай. 8 сотиқ заминда 2 дар хона кардагия, як веранти дароз дора. ремонташ миёнае мешавад ки бидрои зиндагӣ кунӣ. ову свет ҳаст. ҳуҷҷатош 100% бардро. нархи хона 100 000 сомон. вай бешхам 100 000 аметин ҳамин хонаи хушра мехарӣ, медрои зиндагӣ кардан мегирӣ. ҷои хуб дай. номерои телефонош ҳаст, харидоро занг бизанен. ана урусӣ ва долларша бардро ба хотири бисёрат хоҳиш карда будем бинавис. ина навистам ака. лайка фаромӯш накунен. касе меҳмонен подписатсия кунен.
бардорои азиз, лайк абиҷиқ мегум, моли баъд як хелаш мега девунаи чия лайк гуфти сай. Барои ҳам бардорои чи фикр накунем, хай ам хеле омӯхта шудагием. гӯш кунем бардоро. қолабҳои бручатка ва дикки камени фурӯшӣ ҳамаш комплектан 10 намуд заминӣ дора, 6 намуд барои девори сокл, 2 намуд бардоро ана бордюр, 2 намуд ступенка, 2 намуд кӯзаи гилдон, 1 намуд шерозае. тарозуш бардоро ана битонамишалка, вибрастол ҳамаш бардоро комплектан, мақсад ҳамин сумёзи ман мегум ҳамаш ҳамхе метатона. ана қарор дорад дар шаҳри Душанбе бозори Кушониён бардоро нархша 50 000 сомонӣ мега. ҳамин ҳамаш комплектан бардоро ҳамин қолабҳо нархш 50 000 сомон. ана ягон мошини созам боша алиш мекадай. ина бардоро нарша дар рӯи экран навистагиам, русиву долларшам ҳамаша навистагиам. хай ман қа маълумот дода тонистам. агар мисол маълумоти бештара мехоҳем бигирен, ина номерои телефонаш имо WhatsApp дора. дӯстони азиз, ҳамин нархҳое ки дар бари экран мондо, мисол русӣ, доллар ҳам ё агар маъқул шуда боша, дар комментария бинависем ки о ака мисол маъқул шид, дига удалич нака, мақсад дига видеоам хирафтаам мегирада. агар маъқул нашуда боша, бигӯен ки не маъқул нашид, ам номери холимон басай. чӣ хеле хитон дар маъқула бардоро комментарияда бинависен. дӯстони азиз, замин десен қарор дорад дар ноҳияи ҷайҳун пештара қумсангир 20 сотиқ заминда бардоро ана 4 дар хонара фундамент ширехтагиай, як калидорам бардоро фундамент ширехтагӣ бидай дар ноҳияи ҷайҳун. чӣ хеле гуфтам 20 сотиқ замин, нархиш 49 000 сомонӣ. оли ман нарха нагуфта бардоро ба фикри бинавӣ бар экрана шумо дидена. хай бардоро номерои телефонаш ҳастай, 20 сотиқ замин да метонен ки нами нархи гуфтагим да бихарен, нархш навистагиай. занг бизанен харидоро. бардорои азизам, аки имрӯз настрени созай кам-кам қаттон шӯхӣ мекунам, гап мезанам. бардоро зинда бошен, ҳамеша ва ҳама вақт хирсан бошен, зиғ набошен. умуман дӯстони азиз, мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ. манаи квартира десен қарор дорад дар шаҳри Норак. як хонага дар 4 этаж қарор дорад, 38 квадратни метр. домои пешинаи хонара нав ремонт кардагӣ бидиҳанд. соҳиби квартира мега ки як хонага дар шаҳри Норак дар электрон навистагӣ. дӯстони азиз, ремонти замонавӣ дора, нархиш шартномавия, балкони калон доштаи. дӯстони азиз, хай этаҷои мақсад калони хушрӯ будай. ана хонаҳо нархша 165 000 сомонӣ мега, арзонам мешава. дига маълумотоша бардоро занг бизанед. бардорои азизам, аз куҷое ки хона замин квартира намондам, дар комментария бинависен. ман ҳаракат мекунам ки дар видеои ояндаи офта барои шуморо реклама мекунам. бисёри бардорон нависаданд ки аз шаҳри Душанбе квартира арзон биё. бардорои инами квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, як хонага дар 3 этаж қарор дорад, 44 квадратни метр. райони Шоҳмансур бардоро дом новостройка, хона без ремонт, коробка. соҳиби квартира мега ки ана квартираи фурӯшӣ дом новостройка, дом уже тайёр шудагӣ будай, дар 3 этаж қарор дорад, 44 квадрат. дига вариантош ҳам ҳастай бардоро шаҳри Душанбе, кӯчаи Мирзобек, ҳазрати Мавлоно. дӯстони азиз, нархша 170 000 сомонӣ мега. касе харидори аниқен, арзон мешава. русӣ, доллараш бардоро дар рӯи экран навистагием. бо як бор дига мегумтон. дӯстони азизам, мегзарем ба нӯҳум эълони имрӯза. то ҳозира тамошо кардаеса бошен, лайк ҳаёто набиромада бошен. неки бовар ка ҳақиқа гап задесен, меҳнат кесен, меҳнатҳои мора қадр кунем. бардоро ака бардорои квартира десен қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, як хонага дар 2 этаж қарор дорад, 30 квадратни метр. домои пешинаи хона ремонт доштаи. соҳиби квартира мега ки як хонагаи фурӯшӣ рӯпарӯи остановкаи Чумчуқ Арал. ана бардоро 2 этаж да будай, срочно мефурӯшем, мебелам қатиш будай, космический ремонт доштаи. нархиш 175 000 сомон таргават мекадай. хай бардоро номерои телефонаш ҳастай, касе дар Хуҷанд квартира дар корай, зангават кунем. бардорои азизам, мондан набошен. бо як бор дига бисёри бардоро нависаданд ки аз шаҳри Кӯлоб квартира бимон, мисол ака 400-500 ҳазор нева арзонтар. бардорои ина як квартира фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, як хонага дар 4 этаж қарор дорад, райони Шамсиддини Шоҳин. домои пешинаи хона ремонт доштаи. соҳиби квартира мега ки хона дар Шамсиддини Шоҳинай, доми 19, дастурочни бояд бифурӯшемша. бардоро як хонагай, нархиш 110 000 сомонӣ. бовар ки беплае ҳамин суме доштум, ози мехаридам. бовар ки айхона ҳеҷ вақт пушаймон намеша, ҳеҷ вақт залалам намебинӣ. занг бизанед, маълумотша бигирен.
бародарои ҷон мегзарем ба квартираи навбатӣ. Квартира десен қарор дорад дар шаҳри Бохтар, пештара Қурғонтепа. Як хонага дар 2 этаж қарор дорад, 45 квадратный метр, дом бардору навастройка, хона без ремонт, коробка. Соҳиби квартира мегӯяд ки як хонага дар 2 этаж қарор дорад, 45 квадрат, шаҳри Бохтар, пештара Қурғонтепа, домои текстил. Квадраташ $310 гуфтагия бардору бо арзон мешава. Кредит ҳам мешава бардору, нашод кредит маслиҳат мекунем. کسی خریداری انیقیم بردرو نمروی تلفنش هستی زنگ بزنین ای کانال سعودو تیجی یک سلامش برسونه زنگ بزنین بردرو کردیت هم هستی دوستان عزیز مونده نباشین یک بار دیگه مگذاریم با کوارتیرای نوبتی این کوارتیر دستین قرار دارد در شهر گلیستون پیشتره قیروقوم یک خانگاه در یکم اتاج قرار دارد 36 کвадратный метр کوچه انا خوجامبردی نه домои пешинаи бардору хона ремонт дошта соҳиби квартира мега ки хона дар кӯчаи ана хуҷамбердӣ н будай якм мисол ошёна будай углавой набудай мақсад не углавой нависага дӯстони азиз шаҳри гилистон нархша 140 000 сомонӣ мега арзонам мешава русиву долларш бардору дар бар экран навистагиам занг бизанен харидоро دوستان عزیزم به نواری خانه‌های فروشی امروزه از کجایی که خانه زمین کوارتیر ما دارویی کردن من حرکت کردم که امروز برای شما را مثال نرخشون گفتم خیر بردرو اگر مخلوط شده باشه یا دونه لایک به پلا بجخین کسی مهمون پادپیسیات کنین تا از نوارهای نوی ما با خبر بشین و کسی که تا آخر ویدیو را قطعی تماشا کرد در کامنتار بردرو اک بها گذارنده مثال بهای 2 پستره بهای 5 بنویسین در کامنتاریا من فهم که شما تا آخر ویدیو را قطعی چخ کرده تماشا کردین و بردرو بسیاری بد گپ نمیزنیم انا تا ویدیوهای آینده خداوند همه ما و شما را نگهبان باشه خداوند فقط احتیاط کنین انا دوستان عزیز اگه کم نسترینی داشته باشم با یک خیلی ویدیو دا شوخی هم میکنیم ده خیلی چیزی گفته باشیم بردرو اگر مثال بخشش میپرسیم ده اگر یکم گپی پست بلند گفته باشیم زنده باشین با یک بار دیگه میگم بردرو خیلی خداوند احتیاط کنین